кофирони аҳли китоб ва мушрикон даст бар надоранд аз куфри худ, то барояшон ҳуҷҷате равшан биёяд. давом диҳед. дар кадом сура дар ҳар оят номи Аллоҳ зикр шудааст? сураи Ғофир, Муҷодала, Ар-Раҳмон ва ё Бақара? кадомаш дуруст аст? дар кадом сура омада ки дараҷаҳои корҳои нек ва бад на кам на зиёд карда мешавад? кадом аз сураҳои зерин бо номи пайғамбар аст? инаш саволи осон аст. Сад, Ар-Рум, Ал-Аҳзоб ва ё Нӯҳ? кадомаш дуруст аст? шайтонҳо ба назди кӣ меоянд? мувофиқи сура, мувофиқи ояти Қуръони Карим. ба назди касе ки сирри касро мегӯяд, оне ки сарҳади муайянро намегузарад, дурӯғгӯй ва гунаҳкор ва одами пок. бо забонашон мегӯянд: ба Аллоҳ ва рӯзи қиёмат имон овардаем, ҳол он ки сидқан имон наовардаанд. ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. тамошобинони азиз, мухлисони шабакаҳои мо, ҳар яки шуморо дар алоҳидагӣ хуш омадед мегӯям. имрӯз рӯзи шанбе аст ва мо шумо якҷоя барномаи дониш ва санҷишро пешкаши шумо мегардонем. дар воқеъ шоми бо фароғат барои ҳар як аз шумо орзу мекунем ва мо бо шумо воқеан интизор мешавем ҳар ҳафта рӯзи шанберо, то ки тавонем дар барномаи дониш ва санҷиш иштирок кунем, ҳамчунин як ғизои маънавӣ гирем. имрӯз барномаро мо аз ду қисм омода сохтем ва ҳар ду қисми барнома тафаккур дар оятҳои Қуръони Карим аст ва иншааллоҳ умедвор ҳастем ки барномаи мо писанд барои ҳар як аз шумо меояд. зери навори мо лайк монед, то ки наворо дигарон тавонанд тамошо кунанд ва ҳамчунин ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба дӯстон ва наздикони худатон наворо тақсим кунед, то ки онҳо низ тамошо кунанд. ва имрӯз барномаи мо танҳо дар шабакаи дониш ва санҷиш аст. аз ин хотир шабакаи дониш ва санҷишро ба наздикони худатон тарғиб кунед, то ки онҳо низ ба ин шабакаи ютубии мо обуна шаванд ва дар барномаи мо ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе дар барномаи дониш ва санҷиш иштирок намоянд. худи ин лаҳза ман ин корро мекунам ва дар имову дар ватсап ва дар фейсбук низ тамошобинони мо моро тамошо мекунанд. дар фейсбук низ ба дӯстони худатон наворо паҳн кунед. геймпин барои имрӯз 697 36 44. марҳамат, ман экранро барои шумо ин лаҳза нишон медиҳам, то ки шумо бубинед. марҳамат. ин аз геймпини мо 697 36 44 дохил шавед. хуб, дар қисмати аввали барномаи мо ҳама онҳое ки ин лаҳзаҳо дохил шуданд метавонанд иштирок кунанд. хуш омадед мегӯям онҳое ки аввалин шуда ба бозӣ дохил шуданд. кӯшиш кардем ки осон бошад саволҳо. аз ин хотир саволҳоро низ чунон интихоб кардем ки барои ҳар як аз мову шумо муносиб бошад ва осон бошаду тавонед посухҳои дурусти худатонро гӯед. ва ҳамчунин ғайр аз он ки шумо ин лаҳза мустақим дар бозии мо иштирок мекунед, боз маълумоти хубро низ мо ва шумо якҷоя хонда мебароем иншааллоҳ. хуб, силкаи аз модератор хоҳиш мекардам, силкаи каҳутро дар поён агар навишта мекардед, то ки дигарон ба воситаи каҳут дохил шуда тавонанд. дар телефони мобилиатон каҳут нуқта ит навишта кунед ва дар ҷои геймпин, ана ҳамин геймпине ки мо дар поён навишта кардем, онро
менависед яъне 697 3644 ва мустақиман шумо метавонед бо мо якҷоя дар бозӣ иштирок кунед. Ба худатон ном ягон тахаллус интихоб кунед. хуб 17 нафар ман мебинам ки дар дохили барнома боз 3 нафари дигар дохил шавед, 20 нафар шавем ва оғоз кунем. хуб ана инҷо навишта кардан тарзи дохил шавӣ kahoot.it дохил мешавед ва ҷое ки геймпин навишта шудааст ана ҳамин геймпинро навишта кунед ва баъдан ба худатон тахаллус интихоб кунед. хеле хуб ва машаалло 23 нафар шудем ва қисмати аввалро иншалло бо шумо оғоз мекунем. бисмилlah, биёед сар мекунем навошад бозиро. имрӯз саволҳо дар телефони мобилии шумо низ омада мерасад иншалло. кофирони аҳли китоб ва мушрикон даст бар надоранд аз куфри худ то барояшон ҳуҷҷате равшан биёяд. давом диҳед. қуръони каримро фаришта биовард, моҳтоб ду қисм шуд ба фармони Аллоҳ, паёмбари Аллоҳ саҳифаҳои покро мехонад. ё намедонам кадомаш дуруст аст аз он вариантҳое ки шумо ин лаҳзаҳо мебинед. кофирони аҳли китоб ва мушрикон даст бар надоранд аз куфри худ то барояшон ҳуҷҷате равшан биёяд. давом диҳед. хеле хуб, вариантҳои ҳар гуна буд ҷавобҳо аз ҷониби шумо ва мебинем ки 9 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. кофирони аҳли китоб ва мушрикон даст бар надоранд аз куфри худ то барояшон ҳуҷҷате равшан биёяд. паёмбари Аллоҳ саҳифаҳои покро мехонд. ва биёед ана ҳамин сураро якҷоя бо шумо тарҷимаи маънояшро дида мебароем. ин сураи рақами 98 Байна ҳаст ва каме хел кунем. хуб, агар ҳамаш хуб аст садоро моро мешнавед ва биёед тарҷимаи маънои сураи Байнаро ин лаҳза аз ояти 1 то ба 2 мехонем. чӣ омадааст? кофирони аҳли китоб ва мушрикон даст бар надоранд аз куфри худ то барояшон ҳуҷҷати равшан биёяд. дар давомаш чунин омада: фиристода паёмбаре аз ҷониби Аллоҳ ки саҳифаҳои покро мехонад. ё дар тарҷимаи дигар чунин шуда омадааст: фиристодае аст Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ҷониби Аллоҳ ки саҳифаҳои поки Қуръонро мехонад. дар онҳо навиштаҳоест росту дуруст аз ахбор ва амрҳои одилона ки ба роҳи ҳақ ҳидоят менамоянд. ва ҷавоби дуруст ана ҳамин ранги кабуд буд. хеле хуб, тамошобинони азиз, ва биёед акнун бубинем киҳо ба пеш баромаданд. умед дар ҷойи аввал Саид Абдулло Қосим Оятулло Шаҳзод, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед. муборак бошад. ва хуб, давом медиҳем. дар кадом сура дар ҳар оят номи Аллоҳ зикр шудааст? сураи Ғофир, Муҷодала, Ар-Раҳмон ва ё Бақара? кадомаш дуруст аст? дар кадом сура дар ҳар оят номи Аллоҳ таоло зикр шудааст? хуб, ҷавобҳои шумо дунё ва охират дуруст гуфтед. ва 18 нафар дар дохили барномаи мо ҷавобҳои дуруст гуфтанд. бале, дар сураи Муҷодала, сураи рақами 58. метавонед ҷустуҷӯ кунед ин сураро. дар бораи чанд ояти аввали ин сура мо
дар барномаҳои гузашта тафсирашро ба шумо хонда будем ва дар ҳар ояти сураи муҷодала номи Аллоҳ омадааст. Ва агар дар хотир дошта бошед, дар бораи Ҳавла бинти Саълаба мо бо шумо суҳбат карда будем ва тафсирашро гуфта будем, ки чӣ гуна ба хотири ана ҳамин зан оят нозил мешавад. Ва боз ҳатто агар хато накунам, Умар разиаллоҳу анҳу низ дар бораи Ҳавла бинти Саълаба гуфта буд, ки ин занро Аллоҳ таоло суханҳояшро, яъне гуфтаҳояшро шунида буду мо ҳам мешиносем, гуфта ба ин мисл. Ва умуман дар бораи агар шарҳи возеҳтар хоҳед, дар шабакаи Қуръон Дастуромали инсон дар бораи чанд ояти сураи Муҷодала мо барномаҳо доштем, метавонед онро тамошо кунед. Ва тамошобинони азиз, биёед мебинем киё ба пеш баромаданд. Оятулло Умед, Саид Абдулло Қосим ва Алиҷон, онҳое ки ба ҷойҳои намоён баромадед, ман шуморо табрик мекунам. Хеле хуб, ва давом медиҳем. Дар кадом сура омада, ки дараҷаҳои корҳои нек ва бад на кам на зиёд карда мешавад? Дараҷаҳои корҳои нек ва корҳои бад на кам на зиёд карда мешавад. Аз-Саф, Аз-Саффот, Ал-Аҳқоф ва ё Ихлос кадомаш дуруст аст? ҷавобҳои шумо. ва хуб, мо чанд 30 сония тақрибан вақт дорем. Ҳамагӣ 3 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Шояд каме мушкилтар буд, аммо пандовар аст, аммо лозимӣ аст. Аз ин хотир биёед ман ин лаҳзаҳо сураи Аҳқоф ояти 19-ро, тарҷумаи маънояшро ин лаҳзаҳо мехонам. ҳар гурӯҳ, яъне биҳиштӣ ё дӯзахӣ, дараҷоте бар ҳасби аъмолашон доранд, то ҳаққе зоеъ нагардад. Ва Аллоҳ таоло аъмолашонро ба тамоми пуррагӣ медиҳад, бе он ки дар ҳаққашон ситам мешавад. ё ин ки дар тарҷумаи маънои дигар ва аз тафсири Саъдӣ чунин омадааст: ва барои ҳар як аз ду гурӯҳ, яъне аҳли хайр ва аҳли шар, нисбат ба корҳое ки кардаанд назди Аллоҳ дараҷотест, то ки Аллоҳ подоши корҳояшонро, ки дар дунё кардаанд, ба пуррагӣ бидиҳад ва ба онон ситам нашавад, на бар гуноҳашон афзуда мешавад ва на аз хубиҳояшон кам карда мешавад. ва ин аз тафсири Саъдӣ буд. ва тамошобинони азиз, давом медиҳем. Инак биёед бубинем киё ба пеш баромаданд. Оятулло Умед, Саид Абдулло Қосим ва Марьям, ҳамчунин Абу Ҳумайро низ 5 зина ба боло баромадед. Ман шуморо табрик мекунам. Инҷо савол доданд, ки қисмати аввали барнома аст. Тамошобини азиз, 91 барномаи мо сар шуд. Шумо метавонед бо навишта кардани #PIN 697 3644 вориди барнома шавед. ва мегузарем ба саволи дигар. Кадом аз сураҳои зерин бо номи пайғамбар аст? Инаш саволи осон аст. Сад, Ар-Рум, Ал-Аҳзоб ва ё Нуҳ. Кадомаш дуруст аст? Кадом аз сураҳои зерин бо номи пайғамбар аст? ҷавобҳои шумо.
طیب صالح دنیا و آخرت جوابهای درست گفتید. عمر حییتوف جوابهای درست گفتید و در داخلی برنامه ما 16 نفر قریب همه جوابهایشان درست بود. بله، نه و که به پیش برآمدید. آیت الله، مریم، قاسم، ابو حمیرا و امید، آنهایی که در جایهای نمایان هستند. عمر به 4 زینه به بالا برآمدید. تبریک میکنم شما را. دوام میدهیم. шайтонҳо ба назди кӣ меоянд? мувофиқи сура, мувофиқи ояти Қуръони Карим. Ба назди касе ки сирри касро мегӯяд, оне ки сарҳади муайянро намегузарад, дурӯғгӯй ва гунаҳкор ба одами пок. шайтонҳо ба назди кӣ меоянд? мувофиқи сураи рақами 26 ашшуъаро, яъне шоирон. кадомаш дуруст аст? шайтонҳо ба назди кӣ меоянд? 12 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. дурӯғгӯй ва гунаҳгор, мувофиқи сураи шуъаро ояти 221. хуб, дар дохили барномаи мо Идимо Одинаева ҷавоби дуруст гуфтанд. Тойба Солеҳ, ҳамчунин Амиршоҳ Мирзоев дуруст гуфтед. Исматулло Ҳоҷиматов дуруст гуфтед. биёед мехонем сураи тарҷумаи маънои сураи шуъароро, яъне шоирон. оё шуморо огоҳ кунам ки шайтонҳо ба назди киҳо меоянд? савол. дар давоми он бар ҳар дурӯғгӯи гунаҳкор меоянд ва шунидаҳои худро ки аз осмон дуздиданд ба дурӯғгӯён мепартоянд ва аксари онҳо дурӯғгӯёнанд. ва ин буд ҷавоби дуруст. дурӯғгӯй ва гунаҳкор, шайтонҳо ба назди онҳо зиёдтар меомаданд. ва тамошобинони азиз, онҳое ки навбака худи ҳозир ба барномаи мо дохил шудед, лайк монед. ва онҳое ки ютуб каналҳои хеле зиёд, аз 1000 нафар зиёд доред, поделиться кунед дар сообществои худатон. ва мо дуогӯ ҳастем ки Аллоҳ таоло бар ивази кори хайри шумо подоши хайр, подоши нек барои шумо ато кунад. ва онҳое ки дар фейсбук моро тамошо мекунед, шумо низ мустақим моро тамошо мекунед, ба дӯстонатон барномаро равон кунед, то ки онҳо низ тавонанд дар барномаи мо иштирок кунанд. ва биёед акнун мебинем ки киҳо ба пеш баромаданд. оятулло Умар, имом Алиҷон, Тойба Солеҳ, онҳое ки дар ҷойҳои хуб ҳастед. табрик мекунам ҳар як аз шуморо. машааллоҳ. давом медиҳем. бо забонашон мегӯянд ба Аллоҳ ва рӯзи қиёмат имон овардаем, ҳол он ки сидқан имон наовардаанд. инҳо худро мефиребанд, инҳо мунофиқ нестанд, ростқавланд, ҷосусанд. кадомаш дуруст аст? мувофиқи сураи Бақара ояти 8. инак ман чатро низ нигоҳ мекунам ки дар чат хомӯшӣ аст. ва 12 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. бале, инҳо худро мефиребанд. биёед тарҷумаи маъноро нигоҳ мекунем. чӣ гуна омадааст? дар сураи Бақара ояти 8. ва баъзе аз мардум ки байни муъминон ва кофирон ҳайрону сарсон мегарданд, мегӯянд бо забонашон ба Аллоҳ ва рӯзи қиёмат имон овардаем, ҳол он ки сидқан имон наоварданд.
дар давоми ин чунин омадааст: инон аллоҳу муъминонро мефиребанд ва намедонанд ки танҳо худро фиреб медиҳанд. яъне инҳо худашонро фиреб медиҳанд. яъне бо забон мегӯянд ки мо ба Аллоҳу рӯзи қиёмат имон овардаем, аммо бо дигарон, яъне бо кофирон ё ин ки бо мунофиқон якҷо шаванд, боз мунофиқӣ мекунанд ва мегӯянд ки мо бо шумо ҳастем, бо онҳо нестем, ва ба ҳамин монанд боз чанд оятҳои дигар низ омада расидааст. дар давоми оят дар сураи Бақара ояти 10 тарҷумаи маъно чунин омадааст: дар дилҳояшон беморие ҳаст, яъне аз шак, нифоқ, падидӣ ва фасод, ва Аллоҳ низ бар касалиашон биафзудааст ва ба ҷазои дурӯғе ки гуфтанд барояшон азоби дардовар. ва 12 нафарро мебинам ки ҷавобҳои дуруст гуфтед. хеле хуб. Тамошобинони азиз, биёед акнун давом медиҳем. Оятуллоҳ Умар Алиҷон Абдураҳмон Ховаршоҳ, онҳое ки дар ҷойҳои боло ҳастед, муборак бошад. Саволи ҳафтум: пас чун намозро ба поён расонидед, Аллоҳро ба зону зада ёд кунед, ба пушт хобида ёд кунед, дар болои чорпоён ёд кунед, ба паҳлӯ хобида ёд кунед. Кадомаш дуруст аст? Мувофиқи сураи Нисо ояти 103. пас чун намозро ба поён расонидед, Аллоҳро чӣ гуна ёд кунед? Кадом аз он вариантҳое ки шумо мебинед дуруст аст? хуб, як нафарро дидам. Абдуллоҳ ҷавоби дуруст гуфтед. Адам ҷавоби дуруст гуфтед. ва 7 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. Аммо аксарият ҷавобҳояшон каме нодуруст буд, чун дар тарҷумаи маънои сураи Нисо чӣ гуна омадааст? Биёед мехонем. ва чун намозро ба поён бурдед, Аллоҳро истода ё нишаста ва ё ба паҳлӯ хобида ёд кунед. ва чун аз душман эмин гаштед, намозро тамом адо кунед, ки намоз бар муъминон дар вақтҳои муайян воҷиб гаштааст. ва ҷавоби дуруст ана ҳамин аз ин вариантҳое ки мо шумо дидем: ба паҳлӯ хобида ёд кунед. ва биёед акнун дар қисмати хуби барномаи мо мебинем киҳо ба пеш баромаданд ва киҳо ҷойҳои сазоворро насиб гардиданд, ва баъд аз он боз қисмати дигари бозии мо омода ҳастем. Мебинем киҳо дар қисмати аввалии барномаи дониш ва санҷиш ба ҷойҳои намоён баромадед. Муборак бошад Умар, ҷойи сеюм, ҷойи дуюм Оятуллоҳ, муборак бошад, ва ҷойи аввал насиби имом гардид. Муборак бошад. Яку якбора имом аз поён ба ҷойҳои боло баромаданд. Табрик мекунам шуморо. ва хуб, як бори дигар боз тамошо мекунем онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастанд ва ҷойҳои намоёнро сазовор гардиданд. имом Умар Оятуллоҳ имом дар ҷойи аввал ва ҳамчунин Марьям ва Меҳрона низ дар ҷойҳои намоён будед. Ман шуморо самимона табрик мекунам, тамошобинони азиз. Беҳтарин, хеле хуб. Ман аммо намедонам ки чате ки дар Фейсбук навишта мешавад дар
шабакаи ютубӣ хонда мешавад ё не, намедонам. Ба ҳар ҳол ба фикрам онҳое ки дар фейсбук моро тамошо мекунед, хоҳиш мекардам ки ба ютуб дохил шавед. Онҷо ман чати шуморо мустақим дида метавонам ва шумо онҷо метавонед мустақим навишта кунед барои мо. Ва ман қисмати дуи барномаро ин лаҳза иншааллоҳ омода мекунам, то ки мову шумо тавонем дар он низ иштирок кунем. Ҳар як аз шуморо хушомадед мегӯям, тамошобинони азиз. Қисмати дуюми барномаи мо каме зиёдтар саволҳоро дар бар дорад. Агар хато накунам 9 савол, бале 9 савол аст. Саволҳои хеле оддӣ ва осон ва муҳимаш саволҳое ки аз он мову шумо иншааллоҳ баҳра хоҳем гирифт, фоида хоҳем гирифт. Геймпинро навишта кунед. Геймпин омода шуд. 841 306 66. ин лаҳза ман экранро барои шумо нишон медиҳам. Марҳамат. 841 366 ин аст геймпини мо. Марҳамат, дохил шавед. хуб, як нафар савол карданд ки чӣ тавр дохил шавем. каҳод нуқтаи ит навишта кунед ва дар ҷое ки геймпин аст, ана ҳамон рӯи экран шумо рақамро мебинед, ҳамон рақамро навишта кунед ва ҷое ки никнейм навишта шудааст, ба худатон тахаллус ягон тахаллус интихоб кунед. хеле хуб, 22 нафар шудем. хоҳишмандҳое ки боз мехоҳанд бозӣ кунанд, марҳамат, дохил шавед ва мо метавонем бозиро ин лаҳза оғоз кунем. чун мебинам ки зиёдтар тамошо доранд моро. агар хоста бошед, хоҳиш дошта бошед, дохил шавед. ба қавле бозии ройгон аст, бепул аст, аммо мукофоташ иншааллоҳ мукофоти беҳтарин барои мову шумо хоҳад буд. хушомадед мегӯям 24 нафарро. шавқовар аст, бале, ҳам шавқовар аст, ҳам пандовар аст иншааллоҳ бозии мо. хуб, 24 нафар шудем ва биёед оғоз мекунем. Онҳое ки дохил шуда натавонистед, метавонед дар чати мо навишта кунед. Ман чатро низ баъзе саволҳоро иншааллоҳ хонда мегузарам. бисмилlah. ва аммо ҳар ки сабук шуд паллаи некиҳои тарозуяш, давом диҳед. ҷойгоҳаш оташи шӯълавар, пушаймон мешавад, бурдвор шуд ба ҷаннат марҳамат. кадомаш дуруст аст? ин мувофиқи сураи Алқориа ояти 8. ва аммо ҳар ки сабук шуд паллаи некиҳои тарозуяш, давом диҳед. дунё ва охират, иди мо Одинаева дуруст гуфтед. Тойба Солеҳ дуруст гуфтед. бале. ва аммо ҳар ки сабук шуд паллаи некиҳои тарозуяш, ҷойгоҳаш оташи шӯълавар. биёед мехонем. дар тарҷумаи маъно чӣ гуна омадааст? ва аммо ҳар кас ки паллаи мизонаш сабук бошад,
جایگاهش در هاویه است. و تو چی دانی که هاویه چیست؟ آتشی بزرگ و بسیار گرم و سوزان است. و یا در ترجمه دیگر آتش است سوزان و شعله‌ور. الله پناه نگه دارد. به آنهایی که به الله روز قیامت باور ندارند یا دروغ می شمارند، همین وعده الله تعالی بس است. اما هر کسی که ایمان آورده است به زبان و به دلش، انشاءالله بردبار شده است. و دعا میکنیم که هر یک از ما و شما از آنهایی باشیم که کامیاب شدگان باشیم، هدایت یافتگان باشیم. این سوال اولی قسمت 2 بود و بیایید میبینیم که به پیش برآمدن تماشابینان عزیز. محمد عمر خاورشاه طایب صالح و امیر شاه میرزایی آنهایی که در جاهای نمایان هستید. ماشاءالله. دوام میدهیم. گوید در آتش گم شوید و با من سخن نگویید. به کیها چنین گفته می شود؟ به مسلمانان، به دروغ شمارندگان قرآن، به جنها، به همه آدمان. کدامش درست است؟ موافقی سوره مومنون آیت های 106 تا 108. کمی کمک من هم بود از این پیش. گوید در آتش گم شوید و با من سخن نگویید. بله، به دروغ شمارندگان قرآن. 14 نفر جوابهای درست گفتند. و بیایید ترجمه معنا رو دیده میگذاریم و اکثریت جوابهای درست گفتید. اکثریت جوابهایتون درست بود تماشابینان عزیز. سوره مومنون آیت 105 چنین آمده: و به آنها گفته می شود آیا آیات من در دنیا برایتان خوانده نمی شد تا به آن ایمان بیاورید؟ پس آنها را دروغ می حسابیدید. سوال از تفسیر سعدی. روز قیامت گویند ای پروردگار ما، شوربختی های من بر ما غلبه کرد و ما مردم گمراهی بودیم. در دوام آیه چنین آمده است: ای پروردگار ما را از این آتش بیرون آور و باز به دنیا برگردان. اگر دیگر بار به سوی گناه برگشت کردیم هر آینه ستمگاران باشیم. الله تعالی می گوید در آتش گم شوید و با من سخن نگویید. پس آن هنگام دعا و امیدشان قطع گردید. از کی؟ از آنهایی که آیتهای الله تعالی را در دنیا حاضر دروغ می شماریدند و بر ضد آنهایی که آیتهای قرآن کریم را با تفسیر و با معنایش به آنهایی که در جهالت هستند وقتی که می رسانند، آنها را برعکس گناهگار در دنیا می حسابند. و امروز هر آنهایی که یک آیت را برای شما، برای آنهایی که یا برای ما، برای آنهایی که نمیدانیم میرسانند، آنها در دنیا گناهگار میشوند. موافقی آنهایی که روز قیامت انشاءالله موافقی خواست الله سبحانه و تعالی، موافقی همین آیت هایی که ما و شما این لحظه ها خواندیم جواب میگویند. الله تعالی بر جواب گفته های و زاره های و ناله های آنهایی که امروز بر ضد عالمان مبارزه میبرند، بر ضد آنهایی که
سخنهای الله را برای ما و شما میرسانند، مبارزه میبرند، به آنها الله تعالی روز قیامت و آن نزدیک است، چون همه ما و شما مرده میرویم و این دنیا کوتاه است. به آنها میگوید در آتش گم شوید و با من سخن نگویید. امروز آنها کامیابند به گفت خودشان، به مثال زیست دنیایی امروزه خودشان، چون عذاب میدهند کی را؟ مؤمن را. عذاب میدهند کی را؟ مسلمان را. عذاب میدهند کی را؟ آنی که سخن الله سبحانه و تعالی را برای دیگران برده میرساند. آنها را، جانشان را به عذاب میمانند، در خطر دارند در دنیا. اما روز قیامت همه برعکس می شود. یا الله، نخود از الله سبحانه و تعالی نترسیم. یا الله تعالی، چگونه ایمان از دل بعضی ها دور شده است. چگونه میگویند که ما مسلمان و در دولت مسلمانی، یعنی به نام مسلمانی قرار داریم، اما باز مسلمانان دیگر را عذاب میدهند. دعا میکنیم که الله تعالی هدایت کند این گونه انسان ها را، اگر سزاوار به هدایت باشند. و بیایید میبینیم که ها به پیش بر آمدند. عمر محمد خاورشاه طیبه صالح و امیرشاه میرزای فانهایی که در جایهای نمایان هستید. سوال 3. و همچون کسانی نباشید که الله را فراموش کردند، دوام دهید. الله چنان کرد که خود را فراموش کنند. بایگری هایشان را فراموش کردند. مردن را فراموش میکنند. چیزی را از یاد نبرند. کدامش درست است؟ موافقی سوره الحشر آیت 19. و همچون کسانی نباشید که الله را فراموش کردند، دوام دهید. 18 نفر جوابهای درست گفتند. بله، الله چنان کرد که خود را فراموش کنند. با ترجمه معنا می نگریم تماشاگران عزیز. از آن کسان نباشید که الله را فراموش کرده اید و الله نیز چنان کرد تا خود را فراموش کنند. آنها نافرمانند، یعنی فاسقانند. در ترجمه معنا و از تفسیر ابن کثیر چنین آمده است: و ای مؤمنان، از آن کسانی نباشید که الله را فراموش کردند و فرمانهایش را ترک کردند و الله نیز چنان کرد که نصیبه نیک خود را که از عذاب روز قیامت نجاتشان میداد فراموش کنند. آنها فاسقانند، یعنی از طاعت الله تعالی و رسولش صلی الله علیه و سلم بیرون رفتگانند. یعنی دو سوالی که حاضر ما و شما داشتیم تماشاگران عزیز از این پیش و این به هم وابسته است و باید که با احتیاط باشیم، چون بعضی آنهایی که گفته گذاشتیم برای مؤمنان را هر گونه تهمت میکنند، آنها نیز خودشان را مسلمان میشمارند، اما تهمت های زیاد بر مؤمنان میکنند برای آنی که آیت قرآن را برای دیگران میرساند. و این تنها یادرسی است، چون پیامبران گذشته همین کار را میکردند، یعنی پیام الله سبحانه و تعالی را برای قوم خودشان میرساندند. و امروز رسالت پیامبران را اهل علم به دوش گرفتند و
рафтанду донишро гирифтанду ва имрӯз он донише ки доранд паҳн мекунанд байни мардум ва дар баъзе минтақаҳо мамнӯъ шудааст. ва ин дар воқеъ боиси ғаму андӯҳ барои мо бояд бошад, чун мо метавонистем ки бишнавем сухани ҳақро, аммо мо он фурсатро надорем. Чун агар як нафар баромада сухани ҳақро, яъне сухани ҳақ, сухани Аллоҳро барои мо ва шумо расонад, вай чуне ки гуфта гузаштем, ба вай тӯҳматҳо мешаваду ҳарчи гапҳои дигар мешавад ва кам барои мо он маълумоте ки бояд мо мегирифтем ба пуррагӣ намерасад. аз ин хотир мову шумо онҳое ки ин лаҳза моро тамошо мекунед бояд ки дастгирӣ кунем ҳамдигарамонро, оно аҳли илмро, чун дар бораи аҳли илм оятҳои Қуръон нозил шуда ки ҳар касе ки ҳар чизе ки намедонад бояд аз онҳое ки медонанд савол кунад, то ки онҳо ҷавоб гӯянд. хуб, давом медиҳем тамошобинони азиз ки ба пеш баромаданд. Муҳаммад Умар Тойба Солеҳ, Ховаршо Амиршо Мирзоев, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед. саволи 4. вой бар ҳар дурӯғгӯй, давом диҳед. мувофиқи сураи рақами 45 ояти 7, сураи Ал-Ҷозия. вой бар ҳар дурӯғгӯй, давом диҳед. кадомаш дурӯғгӯи чи аст? Кофир аст, гунаҳкор аст, мунофиқ аст, зинокор аст? Кадомаш дуруст аст? саволи мушкилтар буд ва 7 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. баъд аз ин иншааллоҳ саволҳои хеле осон ҳаст. интизор бошед. вой бар ҳар дурӯғгӯи гунаҳкор. биёед ба намин сураро аз ояти 5 тарҷумаи маънояшро мехонем. омаду шуди шабу рӯз ва ризқе ки Аллоҳ аз осмон мефиристад ва замини мурдаро ба он зинда мекунад ва низ дар вазиши бодҳо ибратҳост барои оқилон. дар давомаш инҳо оёти Аллоҳ ҳаст ки баростӣ бар ту тиловат мекунем. ғайри Аллоҳу оёташ ба кадом сухан имон меоваранд? ғайри Аллоҳу оёташ ба кадом сухан имон меоваранд? вой бар ҳар дурӯғгӯи гунаҳкор. яъне ҳалок бод ҳар дурӯғгӯи гунаҳкор. оятҳои каломи Аллоҳро ки ба ӯ хонда мешавад мешунавад. он гоҳ мутакаббирона бар куфр давомат дорад ва барои Аллоҳ ва расулаш сар фурӯ намеорад, чунон ки гӯӣ ҳеҷ нашунидааст. пас эй расул ӯро ба азоби дардоваре ки рӯзи қиёмат воқеъ аст башорат деҳ. аз тафсири Ибни Касир. хуб, мебинем киё ба пеш баромаданд. Умар Тойба Солеҳ, Ховаршоҳ Амиршо Мирзоев ва Муҳаммад, онҳое ки дар ҷойҳои намоён ҳастед, ман шуморо самимона табрик мекунам. хеле хуб ва
саволи дигар. Ояталкурсӣ дар дохили кадом сура аст? Саволи бениҳоят осон аст. Фотиҳа, Каф, Марьям ва ё Бақара. Ояталкурсӣ дар дохили кадом сура аст аз он сураҳое ки шумо мебинед? Абдулло дуруст гуфтед. Тоиба Солеҳ, Анас, Иди Моҳ, Одинаева дуруст гуфтед. Бубахшед. Қариб ки ҳама ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Бале, дар сураи Бақара. Сураи Бақара ояти 255 Ояталкурсӣ аст. Ва дар бораи Ояталкурсӣ ҳадисҳои хеле зиёд низ омадааст. Агар хато накунам, тарҷимаи маънои як ҳадисе буд, ки ҳар касе ки баъд аз ҳар намоз Ояталкурсиро мехонад, байни биҳишт ва мурдан аст. Яъне ки мурдан ва биҳишт байни ҳарду аст. Яъне ки вақте вафот мекунад ба биҳишт дохил мешавад. Ба ин монанд ҳадисе ман шунида будам. Бояд тарҷимаи маънои Ояталкурсиро бо шумо хонда мегузарем, чун аксарият аз мо ва шумо мехонем, аммо тарҷимаи маънояш чи аст? Дар бораи чи аст Ояталкурсӣ? хоб, маъбуде ба ҳаққе ҷуз Аллоҳ вуҷуд надорад. Танҳо ӯ сазовори ибодат аст. Зиндаву пойдор аст. Пинак ва хоб ӯро фаро намегирад. Он чӣ дар осмонҳо ва замин аст, аз они ӯст. Кист ки назди ӯ шафоат кунад, магар бо изни ӯ. Гузашта ва ояндаи эшонро медонад ва аз илми ӯ огоҳ намеёбанд ва ба дониши ӯ иҳота пайдо нахоҳанд кард, магар он миқдор ки ӯ бихоҳад. Курсии ӯ осмонҳо ва заминро фаро гирифтааст ва нигоҳдории онҳо барои ӯ гарон нест ва ӯ баландмартабаи бузургвор аст. Ин оят бузургтарин оятест дар Қуръон ва онро Ояталкурсӣ мегӯянд. Тафсири Саъдӣ. Ва аксарият ҷавобҳои дуруст гуфтед, тамошобинони азиз. ба ҷои аввал Умар, Тоиба Солеҳ, Хуваршоҳ, Амиршоҳ Мирзоев ва Муҳаммад баромаданд. Муборак бошад. Умар пайи ҳам ба ҳама саволҳои мо ҷавобҳои дуруст гуфтанд. боварӣ ба тақдир ин аркони ислом аст, аркони шариат аст, аркони имон аст ва ё рукни давлат аст. Кадомаш дуруст аст? Боварӣ ба тақдир кадоме аз ин вариантҳое ки дар пеш аст? Наврусте ҷе, ҷавоботон дуруст аст. Хеле хуб. Ва Абдулло Нурулло ҷавоби дуруст гуфтед. Аркони имон аст ва 17 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтед. Бале, боварӣ ба тақдир ин яке аз аркони имон аст. Умар, Тоиба Солеҳ, Амиршоҳ Мирзоев, Муҳаммад ва Хуваршоҳ онҳое ки ҷавобҳои дуруст гуфтед. Ва Умар, ба 6 саволи мо ҷавобҳоятон дуруст буд. номи ҳамсари одам чӣ буд? Одами Сафиаллоҳ, номи ҳамсараш чӣ буд? Аз он вариантҳое ки шумо дар поён мебинед. Си сония вақт дорем. Бале, ҷавобҳои дуруст омода расид. Абдулло Нурулло, Анас, Абдулло,
наврӯз теҷе, исматулло ҳоҷиматов, бобои дона, эҳсон ҷалолов. Ҷавобҳоятон дуруст буд ва қариб ки ҳама ҷавобҳои дуруст гуфтанд. 21 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. ҳаво. Ва мегузарем ба саволи дигар. халифаи дуюми мусалмонон кӣ буд? Абубакри Сиддиқ, Усмон ибни Аффон, Умари Хаттоб, Алӣ ибни Абутолиб. Аллоҳ аз ҳамаи онҳо розӣ буд. Кадомаш дуруст аст? Ман гуфтам ку дар охир саволҳои хеле оддӣ ва осонро интихоб кардам ва 17 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Умари Хаттоб, Умари Форуқ. Аллоҳ аз вай розӣ буд. Дуюмин халифаи мусалмонон. Ва хеле хуб, биёед ба саволи охир мегузарем. бо кадом калимаҳо Қуръони Карим нозил шуд? Бидон, бихон, навис ва ё бишнав. Кадомаш дуруст аст? бо кадом калимаҳо Қуръони Карим нозил шуд? бале, 20 нафар ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Бале, бихон. ҳамагон медонанд сураи Иқра мегӯянд ва аксарият ҷавобҳои дуруст гуфтанд. Бале, табрик мекунам ҳама аз шуморо, тамошобинони азиз, онҳое ки имрӯз тавонистед дар барномаи мо иштирок кунед ва қисмати хуби барномаи мо омада расид. Киҳо дар ҷойи аввал ҳастанд? Мебинем. Амиршоҳ Мирзоев, муборак бошад, ҷойи сеюм. Тоиба Солеҳ, ҷойи ду ва ҷойи аввал насиби Умар гардид. Муборак бошад. ҳамчунин Муҳаммад ва Мадина низ дар ҷойҳои намоён будед. Шуморо низ самимона табрик мекунам. як бори дигар тамошо мекунем онҳое ки дар ҷойҳои намоён буданд имрӯз дар барномаи мо. Амиршоҳ Мирзоев, ҷойи се. Тоиба Солеҳ, ҷойи ду ва ҷойи аввал насиби Умар гардид. Муборак бошад. беҳтарин рақобат ва Муҳаммад ҳамчунин Мадина низ дар ҷойҳои намоён будед. Шуморо низ самимона табрик мегӯям. тамошобинони азиз, инҷо вақти барномаи имрӯзаи дониш ва санҷиш ба поён мерасад ва як бори дигар ҳама онҳое ки имрӯз дар барномаи мо иштирок карданд ва ғолибият ба даст оварданд, ман шуморо самимона табрик мекунам. дар воқеъ баъзан фикр мекунем ки шояд ки дар барнома мукофот омода кунем, то ки барои шояд гирифтани дониш камтар аз онҳое ки мехоҳанд иштирок кунанд, аммо барои гирифтани мукофот шояд зиёдтар тамошобин ҷамъ шаванд. ва иншаалло мебинем ва агар ки имкон даст дод, боз шояд ин гуна низ кунем дар оянда. аммо ман умед дорам ва орзу дорам ки шумо онҳое ки чанд нафар ҳастед ва ҳамешагӣ дар барномаҳои мо иштирок мекунед, тавсия кунед барномаро ба дигарон, то ки дигарон низ бохабар бошанд, дигарон низ иштирок кунанд ва то ки мову шумо тавонем ғизои маънавӣ гирем. вақт беҳуда ҳам мегузарад. вақтро беҳуда ҳам метавонем зоя кунем. яъне вақте ки савол мекунанд, мегӯянд ки дар як рӯз чанд маротиб китоб мехонӣ? аз 100% камтаринҳо мегӯянд ки бале, ман 1 саҳифа ё 2 саҳифа ё 10 саҳифа китоб мехонам. ва вақте ки боз савол мекунанд, мепурсанд ки дар як рӯз чӣ миқдор вақтатро дар телефон мегузаронӣ? ва ҳеҷ кас худашро фиреб карда наметавонад. албатта мегӯяд ки
قسمت زیادی وقت خودم را، یعنی به تلفن موبیلی و در آن همان تلفن موبیلی در بعض شبکه هایی که بیهوده است می نشینیم و وقتمان را ضایع میکنیم، حیف میکنیم به قول خودمان. این است کمبودی از ما و شما، چون می توانیم وقت خودمان را به هر چیزی گذرانیم که برای ما نه در دنیا و نه در آخرت فایده می آورد. اما بعضی چیزهایی هست که برای ما فایده می آورد و آخرت ما را آباد می کند، از آن بیخبر می مانیم، بی بهره می مانیم و یا وقت خودمان را با آن صرف کردن نمی خواهیم. این است کمبودی از ما و شما. الله کند که هر یک از ما و شما هدایت یافتگان باشیم و خیر و خوش میکنم با شما تا برنامه های آینده. خودتان و نزدیکانتان را حفظ کنید. الله تعالی در پناهش نگه دارد و تا واخوری های دیگر خانه آباد و سربلند باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.